салом алейкум духтарако, созен хубен. Духтарако як навори ҷолиб дорем, чагалдак ва орзуқои майда ва калон барои тӯи маъракаҳо духтарако. Ина каседа дар корай харидоре ма рақамои нами фурӯшандара мемонам, пазандара мемонам. Ҳам килоаки доранд духтарако, ани хеле контейнера куш ай чанд таш дакас кунед духтаро. Мисол ай орзуқи майда, калон, ай чагалдакш бигирен, дастафка доранд. Нархушон сар мешад духтаро ай 10 сомон то 15-20 сомон контейнерушон вес ай контейнеруш размеруш мекунада. Нигоҳ кунем ҳам хе бамаза ҳай. Баъд вай духтарако. Касе туи маъракаҳо дар корем пешакӣ закас мекунен, рақамои савдогора мемонам, маълумоти бештар мегирем. Кило қати бигирен 40 сомон ай. Бале, ҳавлои сафедак ҳам аст, сурхак ҳам аст, кулчарам дорем, кулчаи калон ҳам дорем. ҳама чӣ мекунанд, кулчаи калон, кулчаи майда, ҳавлои сафедак, ҳавлои сурхак духтаро. Касе туи маърака дорен духтарако маълумоти бештара WhatsApp рӯи экран ба дада нависен, ҳама маълумотҳоро мегирен, дастафка ҳаст духтаро. Ва орзуқошон ҳам хе ба маза яче дадан мекард ов мешавад. Ин орзуқои калоншон беҳад ба маза. Ина духтарако шитоб кунед.